Батурбек ту чӣ боиш? А Тоҷикистон ноҳия Ёлдин Румӣ. 28 май омадем дар шаҳри Москва аэропорт Домодедово. Фур омадем дар вақти таможни оилаи мана гардонданд. Ман соҳиби 2 фарзанд мешавам. Ман хоҳиш кардам ки хотя бы фарзанди майдаки ман сина мемакад, обратно хати модарашро кунем, намонданд. Илтимосам кардам, нашуд. Успех накардем, бурдан уже самолет обратно бараст. Гаштем омадем. Дар вақти дар Тоҷикистон чиптае ки билети самолет ба дасти шумо расид дар худи ҳамон кассаи Тоҷикистон бод бошад ки модари ҳамин фарзандони шумо ҳуқуқи рафтан ба Русия надорад. Будак чунин сухано? Набуд ин хел сухан. Дар Русия шумо рафтан ки баргаштондан ки чунки ин шахсе ки оилаи шумо ҳисоб мехӯрад бо қисмаи административӣ дар Русия гунаҳгор ҳисоб карда мешавад. Гунаҳгор ҳисоб кардам, гунаҳгор ҳисоб кардам. Ман гуфтам айбаш чист, ба кадом ҳолат гунаҳгор нагуфтам. Фақат гардондам. Шаби дуюм аст, фарзанди шумо бо ду фарзанд шумо дар Русия ҳастед. Дар инҷо шумо хона ба зудӣ аз худ кардаги тайёр будед ки фарзандатон бо модараш бармегардад. Оло дар ҳамон хона ҳастед ва бародари дигари дар ҳамроҳи шумо нишастааст. Ин бародари мо яке аз хеш ақрабои наздики шумо мебошад. Оилам атроф мешавад. Ин бародари оилаи шумо. Агар қинигирӣ накунад оилатон фамилия номашона соли таваллудашона? Қадирова Муқаддас Садуллои ман. Фарзандо дар Тоҷикистон таваллудштагӣ дар худи Русия? Дар Москва таваллудштагӣ. Калониш Ходиров Шокирҷон Батурбекович соли 2009 6 ноябр таваллудштагӣ. Майдакиш духтарчам соли 2012 27 январ таваллудштагӣ. Ҳамин шаҳодатномае ки шумо дар Тоҷикистон гирифтаед инро бепул дода намешавад кӯдакҳо барақат намешавад. Шаҳодатнома ба фарзандо ба оила бо кадом нақд ба шумо дар Тоҷикистон интизоган паспортои ба Русия паспорто мешавад? 150 сомонӣ аз кӯдакон. Аз кӯдакҳо 150 сомон мегиранд дар муддати 3 сол. Аз калоно 500 сомонӣ. 500 сомон зиёда аз $100 амрикоӣ ҳар як шахс кӯдако камтар 60-70 $. Баъд ин шумо соҳиби худи паспортои Тоҷикистон шуд. Паспорте ки 10 сол бо ин рафтор Русия мебиёд. хоҳиши шумо чия бародар гап занем? Хоҳиш ман ҳамин тарафи диаспораи Тоҷикистон. ҳукумат дар қисмаи сафорат онҷо муроҷиат кунед. шумо дар хонаи худи диаспораи тоҷик ҳастед. ҳамин хоҳиш ман ки агар илоҷаш бошад, имкониятш бошад, модарашро дуюм биёред. Тамом имконият бошад. дар ҳолати нашудан ки қонуни Русия наметавонад марамат метавонед худатон бо кӯдако баргаштан ба Тоҷикистон? Не, ман рафта наметавонам. рафта наметавонед. ба фикри шумо чӣ сабаб аст рафтани шумо? аз қисми бюджетам? аз тарафи бюджетам ҳамеша. шумо ба чӣ кор машғулед дар Русия? дар инҷа ман дар як завод кор мекунам. ронанда кор мекунам. хоҳиши омадани аввал ҳамтур ки кӯдако дар Русия калон шаванд, кӯдако соҳиби маълумот шаванд, модарашон дар нардашон бошад. шумо чӣ фикр мекунед ки барои чӣ кӯдако дар Русия мондани модари онро гардонанд? намедонам, худам ҳайрон мондам. ин аввалин ҳодиса аст. ин аввалин ҳодиса дар тарихи Тоҷико аст ки то имрӯз русо намехостанд кӯдакоро бо мард моданд, занҳоро ҷавоб доданд. намедонам, албатта илтимос кардам ки хотя бы майдаки шафқатиш рӯй кунем. духтарчаи майдаки? духтарчаи майдаки гурӯҳи малакҳо мекунад. Негуфт мумкин нест. бози бағал аз ҳар дуи шумо дигар ҳаст дар хона зан ки духтарон мебошад ки ба ин кӯдако ҳаст, якта занак ҳаст, неки ин беғарз ман ҳичкима намерад. дигар кас гирад гира мекунад. бози данди момент шаб рӯз қатима кор кардан натавонистам, кор омада намешавад. номи шумо дар таърих мемонад. падари бузурги тоҷик на балки муҳоҷир, ҳамчун падаре ки омад бо кӯдако дар чунин вазъбиниҳо дар Русия номи шумо хоҳад монд. ҳаракат кардани мон аст ки бародарамон метавонад дар ҳолати баргардондан ҳар ду фарзанд мехоҳад ба Тоҷикистон баргардад. модараш мумкин шавад ба шумо хеле қинигарӣ не якташ ин майдакиша. барои чи калон дар раси калон шумо бо хлебзавод як шофёри оддӣ ин кӯдак дар хона калон намешавад дар назди шумо. ин аз сади гап боло мекунад. Не ин
اینش به من نمیستم. فقط دخترچه رو نخواهی گردن بنازی مادم. در روزهای نزدیک هر شخصی که میتونن به تاجیکستان روند دعوی رسمی همراه برای برگردانی کودک. شخصی بدونه کی میره بعد از اون رفیق نزدیک کودک که برک از دار ممکن است. من خودم میرم 22 سال. تو 20 کدام سال؟ ایون. 2 3 هفته پس. همراه میخواستیم بریم. این یک گونه راه شد. زودتر روی کدام ممکن است که دام حالت باید هم که میگیری است که یک شخصی که باید باورناک باشیم کودکی من دست هر کس به گردن نمیگیره. رفتن خودتون نمیخورید. خودش روی آماده نمیتونه. شما گفت که معلومات در حالت بودنی خود پاسپورت ترکیه است خارجی و با مسئله نمیشه. فرستادن این موضوع است. چیزی نیست در اینجا است. لکه هست ماست ما باشه. خوب شد که وای مرو از اون دست راست کنید. کپی پیشنهاد میشه فرق داره. و کدام سبب